шоми 8 сентябр дар пеши хонаи фарҳанги шаҳри хорух чорабинии идона бо дастагули мусиқӣ баргузор гардида дар он ҷавонону наврасони шаҳри хорух ҳунарнамоӣ намуданд. шоми дӯстии ҷавонони шаҳри хорух бо ташаббуси бахши ҷавонон ва варзиш инчунин бахши фарҳанги шаҳр дар ҳамкорӣ бо раёсати ҷавонони вилоят доир гардид. дар чорабинӣ муовини раиси шаҳри хорух Элчай Мародбекзода ва сардори раёсати ҷавонон ва варзиши вилоят Сурат Чоршанбеев кулли ҷавонони шаҳру вилоятро ба муносибати таҷлили 30-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон табрику шодбошӣ намуда қайд доштанд ки маҳз сиёсати сулҳҷӯёнаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон боис аст ки ин қишр ояндасози кишвар аз дастгириҳои пайвастаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бархурдор мебошанд. ҳамчунин дар иҷрои бахши фарҳанги шаҳри хорух барномаи рангини консертӣ пешкаши ҷавонон ва наврасони шаҳр гардид. дар соли равон ин нахустин барномаи рангини консертӣ барои ҷавонону наврасон мебошад ки дар шаҳри хорух бо ҷалби ҳунармандони ҷавони шаҳр таҳия ва пешкаши иштирокдорони ин маҳфил гардид. тантанаҳои ҷашнӣ ва барномаҳои рангини фарҳангӣ ба ифтихори гиромидошти 30-умин солгарди истиқлолияти комили давлатӣ дар маркази вилоят идома доранд.